ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ва дӯстон, пеш аз оғози навор дар канал обуна шавен, лайк монда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. ҷангвари вазни сабуки UFC Матеуш Гамрот баъди ғалаба дар муҳориба зидди Арман Царукян дар рейтинги вазни сабук ба ҷои 8-ум баромад ва акнун президенти UFC Дана Вайт муҳорибаи ӯро зидди 6-ум рақами рейтинг Бенил Дариуш ташкил кардан мехоҳад. бале, ба ман идеяи ташкил кардани муҳорибаи Гамрот ва Дариуш маъқул аст. вақте ки Дариуш осеби худро барқарор мекунад ва ба муҳорибаҳо бармегардад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, агар мо дар суханҳои Дана Вайт диққат диҳем, пас ӯ муҳорибаи Гамрот ва Дариушро ташкил кардан мехоҳад ва аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки онҳо муҳорибаи Исламро зидди дигар кас ташкил мекунанд, чунки аз аввал рақиби Дариуш бояд ки Ислам Махачев мешуд. акнун UFC рақиби Дариуш Гамротро дидан мехоҳанд, а Ислам боша фикр мекунам ки зидди Оливера меҷангад. ба ин чиз ҳатто худи Бенил Дариуш боварӣ дорад. ҳозир UFC муҳорибаи Чарлз ва Исламро ташкил кардан мехоҳам ва ин кор маро берақиб мемонад. барои ҳамин ман ҳозир танҳо интизор мешам. агар ки Чарлз бо Ислам ҷанганд, пас барои ман рақиби шавқовар Дастин Порье мешавад. ин муҳориба маъно дорад. ман бо Порье ҷангидан мехостам. ман шунидам ки ӯ моҳи август ҷангидан мехоҳад ва ин беҳтарин аст. ман тайёрам ки моҳҳои август ё сентябр бо ӯ муҳориба гузаронам. албатта ки ман худи ҳозир бо Ислам Махачев ҷангидан мехостам. умуман барои ман беҳтарин вариант ин муҳориба бо Чарлз ва Ислам аст ва баъд танҳо Порье, Чендлер ё дигарон, гуфтааст Дариуш. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем қариб ҳама боварӣ доранд ки Чарлз Оливера ва Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук меҷанганд. ҳатто аллакай Дариуш. аоиди худи Дариуш боша, пас ӯ 7 ғалабаи пайдарҳам дорад ва охирон муҳорибаи худро моҳи май соли 2021 зидди Тони Фергюсон гузаронида буд ва бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуей, чемпиони ҳозираи вазни ним сабук Александр Волкановскиро пеш аз муҳорибаашон огоҳ кард ки ба муҳориба барои нокаут мебарояд. ман ин муҳорибаро бесаброна интизорам. дар байн бисёр чизҳо монда шудааст. дар байн таърих ва мерос аст. ман ба муҳориба ба ҷустуҷӯи нокаут мебарам. ман дар ин муҳориба ба монанди дигар муҳорибаҳо меҷангам. гӯё ки ин муҳорибаи аввалин ва шояд ки охирини ман бошад. ман бо ин шахс 10 раунд ҷангидагиам ва ҳозир худро хуб ҳис мекунам. ман чанд маротиба гуфтам ки бахти мо баландӣ мекунад агар ки ин дафъа муҳорибаи мо тамоми 5 раунд идома диҳад, гуфтааст Холлоуей. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуей ва Александр Волкановский 2 маротиба 5 раундӣ ҷангиданд ва дар ҳар дуи муҳорибаҳо Волкановский бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. аммо бояд гуфт ки ин ду муҳориба хеле муҳорибаҳои наздик буданд ва бисёриҳо бо ин натиҷа розӣ нестанд. акнун онҳо рӯзи 2 июл дар турнири UFC 276 сеюм маротиба дар қафас вомехӯранд ва беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки кадом лаҳзаи карьераи Ҳабиб Нурмагомедов ба ӯ маъқул аст. лаҳзаи дӯстдоштаи ман дар карьераи Ҳабиб ин охирон муҳорибаи ӯст. фикр мекунем ки ин чиз аз сабаби ногаҳонӣ ба анҷом расонидани карьераи Ҳабиб аст. ин кор дар фикри ягон кас набуд ва бале, ягон кас боварӣ надошт ки ин кор рух медиҳад. муҳорибаи Ҳабиб бо Геҷи дарҳол баъди аз даст додани падараш баргузор гардид. ту оиди ҳимояи камарбанд фикр мекунӣ ва ин чиз ба ту фишор мекунад ва боз падари ту мегузарад. фишор боз ҳам зиёдтар мешавад. ту қаҳрамони худро аз даст додӣ, роҳнамои худро аз даст додӣ. одами оддӣ дар чунин ҳолатҳо корҳои кардаи Ҳабибро карда наметавонист, гуфтааст Чендлер.
бале дӯстон, дар ҳақиқат ягон кас боварӣ надошт ва интизор набуд ки Ҳабиб Нурмагомедов дарҳол баъди муҳориба карьераи худро ба анҷом мерасонад. Дӯстон, ягонта шумо боварӣ доштен ва ё ин ки интизор будем ки Ҳабиб Нурмагомедов дарҳол баъди муҳориба карьераи худро ба анҷом мерасонад? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.